салом алайкум бинандаи гироми қадр. мехостам чанд сухоне карда бошам атрофи сару садоҳои дуруғу бизнеси ба қавле амборотро пур бикун то пагоҳ бехӯрока намонӣ. бинандаи азиз, имрӯзҳо овозаҳо нисбати коронавирус халқи дилсӯзу зудбовари манро гирди макри дуруғини баъзе аз шахсони ҳаромхӯру худонатарс гирифтор кардааст. бародарон ва хоҳарон, модарон ва ҷавонони азиз, мо набояд ба ҳар сару садоҳо зудбовар шавем, зеро зудбоварӣ ва овоза ин худаш аз вабо бадтар аст. чаро мо ба сару садо бовар кунем? чаро бовар кунем ки гӯё озуқаворӣ дар кишвар тамом мешавад, дар ҳоле ки тоҷикистон худ давлати аграрӣ ҳисоб меравад ва метавонад халқашро бо маводи аввалия таъмин бикунад? оё баланд бардоштани худсаронаи нарх аломати имондорист? оё фиреби халқи дилсӯзи мусалмон нишонаи ислом аст? оё бо фаро расидани идҳо баланд кардани нарх аломати мардонагист? не, ба номи Аллоҳ қасам, ин тавр нест. ислом дини ростӣ аст. ислом намегузорад ба муъминон зараре бирасад. ислом дини покист ва покӣ шуморо аз ҳар вирусу хатар наҷот медиҳад. олимон таздиқ карданд ки зуд шустани дастҳо одамро аз вирус ҳифз мекунад. оё исломи мо ин чизҳоро нагуфта буд? бале, гуфта буд. пас чаро мо номи мусалмонро пас мезанем? чаро нархҳоро худсарона мебардорем? чаро фикр намекунем ки маъюбону ятимоне ҳастанд ки бо як кӯмакпулии ночизе рӯз мегузаронанд? чаро фикр намекунем ки нархи баланди мо шиками ин тифлаконро сер намекунад? чаро фикр намекунем ки як қатра ашки тифли ятим арши Аллоҳро ба ларза медарорад? оё шумо инро мехоҳед? оё мехоҳед ки арши Аллоҳ биларзад? барои як шиками гурснаи ту шуда арши Худо биларзад? аммо қаҳри Аллоҳ туро бо хонумонат нобуд месозад. зор мешавӣ ва бо як марги бераҳме даст ба гиребон мешавӣ. бародари тоҷирам, бародароне ки ҳатто як зарраи имон ба Аллоҳ доред, инро дар хотир доред. норозигии Аллоҳ миллатро нобуд месозад. биёед аз ростӣ мусалмон бародари мусалмон шавем. биёед ба ҳамватанонамон зарар нарасонем. биёед ашки ятимонро нарезонем. биёед овозаву таҳлукаи дуруғ баҳри ба савдо рафтани моли худ накунем. дар ин ҳолат раҳмати Аллоҳ ба болои мо хоҳад расид. чизе ки Аллоҳ мегӯяд, он мешавад. Аллоҳ гуфтааст: агар тамоми курраи замин санг бигардад, агар як гиёҳе ҳам ба манзалаи як нуки сӯзан нарӯяд, шумо хавотир набошед, бандагони ман. шумо Аллоҳе доред ки ӯ шуморо дӯст медорад ва дар чӣ мусибате набошед, ризқатонро мерасонад. шумо Худое доред ки барои 1000 медиҳад, барои сабр ҷаннати абадӣ дар ваъда аст. аз ваъдаи Аллоҳ набароед, мардумро ба қашоқиву мусибат наоред. бо каломи эҳтироми беандоза ба тамошобиноне ки моро гӯш карданд, бо шумо буд банда Шӯҳрат Расулов. хайр, то видеои оянда. ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور.